яке аз бозорҳои маъруфи шаҳри Душанбе Шоҳмансур сар аз рӯзи чаҳоршанбе баста шуд. Даҳҳо фурӯшанда ва соҳибони нуқтаҳои савдо субҳи рӯзи 26 октябр дар берун аз дарвозаҳои ин бозор ҷамъ омада ва хостори мулоқот бо маъмурияти бозор шуданд. фурӯшандаҳо мегӯянд бору маҳсулоташон бо шумули маводи хӯрокворӣ ки эҳтимоли вайрон шудани онҳо вуҷуд дорад дар дохили бозор мондаанд. соли 90 дар ами бозор мурғи хонагӣ барои чӣ маҳкам кардан мо нагуфтанд, маълум нест. агар светоро кушанд ҳамаи маҳсулотҳои мо вайрон мешавад. дар чанд сомонӣ чӣ доред, бор доред? дар чанд сомонӣ вай ҳисоб надорам, мумкин 20 ҳазора, мумкин 12 ҳазора, 15 ҳазора, маълум нест. вай борои қиматай, борои вай маҳсулотҳои вайрон мешудагӣ. бархе дигар аз фурӯшандаҳои бозори Шоҳмансур мегӯянд барои пешбурди тиҷорати худ аз банкҳо қарз гирифтанд ва ҳар рӯзи бекорӣ онҳо зарари дучанд мебинанд. аз тарафи дигар танҳо бегоҳи гузашта онҳоро хабардор карданд ки бозор баста мешавад ва онҳо натавонистанд маҳсулоти худро берун кунанд. ай банк 16 000 сомон қарздор соҳибкор ки барои тиҷоратам инам ай куҷо биёрам ҳамура маҳкам кунам. на ба доди халқ кӣ мераса? чӣ маҳсулот доред дар дохил? мо маҳсулоти қанодӣ, пичен, ӯ пичен срокш бигзара гостандар мия мега ҷарима просрочняй. барои мо як рӯзане як соаташ залалай. масъулони бозори Шоҳмансур дар суҳбат бо мо баста шудани бозорро ба дархости неҳодҳои зидди сӯхтор ва беҳдоштӣ барои корҳои профилактикӣ рабт доданд. ҳамчунин дар муддати баста шудани бозор ба гуфтаи маъмурият молҳои ғайрихӯрока аз бозор берун карда хоҳад шуд. сабаби баста шудани бозор яъне гузарондани корҳои профилактикӣ оиди гузарондани мавсими тирамову зимистони соли 2016 ва 2017 дар асоси қарори сардори раёсати оташхомӯшкунии шаҳри Душанбе аз имрӯз аз саҳар боз фаъолияти бозор боз дошта шудааст. яъне баъзе камбудиҳо дар бозор дида мешавад барои ислоҳ кардани ҳамонҳо. қаблан савдогарони меваи хушк ва донагиҳо аз бозори Шоҳмансур ба маҷмаъаи тиҷоратии пойтахт 90 кӯч дода шуда буданд, аммо онҳо ба далели набудани муштариён дубора ба ҷои худ ба бозори Шоҳмансур бозгаштанд. гуфта мешавад ки бархе аз бозорҳои дигари шаҳри Душанбе аз ҷумла Зарафшон дар маҳаллаи Зарафшон ва Варзоб дар маҳаллаи Ваданасос низ баста ва савдогарони онҳо ба маҷмаъаи тиҷоратии пойтахт 90 кӯч дода мешаванд. ҳоло дарҳои бозори Шоҳмансур то чанд рӯзи дигар баста хоҳад монд маълум нест. шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.